саломи дубораи маро қабул кунед бинандагони азизи радиозӯдӣ. Соат ба вақти Прага расода ҳаст ва фурсатест ки чун ҳамеша дар ҳамин вақт ман барои шумо сархати хабарҳои рӯзро мегӯям, то ин ки шумо дар 3 соати баъд, яъне соати 1 ба вақти Прага бозам бо мо ҳамроҳ шавед дар пахши мустақим ва дар барномаи хабарӣ ва тафсилоти ҳамин матолибу дигар гузоришҳои рӯзро аз мо ва ҳамкорони мо дар минтақаҳои мухталифи Тоҷикистон бишнавед. Хуб, вакили маҷлиси шаҳри Ваҳдатро боздошт карданд. Вазорати умури доҳилии Тоҷикистон ҳабси вакилро дар суҳбат бо радиозӯдӣ тасдиқ намуд. Алайҳи Мустафо Расулов бо моддаи 237 кодекси ҷиноӣ парвандабоз шуда ӯ дар авбоши гунаҳгор дониста мешавад. Мақомот Расуловро ба он муттаҳам мекунанд ки аз милтиқаш ба сӯи чанд нафар оташ кушодааст. Вале наздикони Мустафо Расулов ба иттиҳоми мақомот бовар надоранд ва мегӯянд ӯ қурбонии тӯҳмат шудааст. ҷузъиёти бештарро шумо метавонед дар барномаи хабарӣ бифаҳмед. Дониҷон ба истироҳату қулф ба дари бозору фурӯшгоҳҳо. Агар мехоҳед бубинед ки имрӯзҳо пойтахти Тоҷикистон чӣ гуна ороиш дода мешавад ва гулҳову парчамҳои рангобаранг хиёбонҳову боғҳоро ороиш медиҳанд, пас дар барномаи хабарӣ гузориши ҳамкорони моро дар ин бора тамошо кунед. Ҳамаи ин омодагиҳо ба қабули даҳҳо раҳбарони кишварҳоест ки интизор меравад дар чанд рӯзи дигар дар душанбе ҷамъ оянд. Ба хотири таъмини амният мақомот аз тадобире кор гирифтанд ки қаблан ба назар намерасид. Бо мо биёед то дар ин бора бештар маълумот бигиред, яъне бехабар намонед. имрӯз Қосимҷомарт Тоқаев, ки дар як интихоботи ба қавли нозирон саршор аз тақаллуб пирӯз шуда савганди раёсати ҷумҳурӣ ёд кард. Тоқаев, ки аз тарафи президенти собиқи Қазоқистон Нурсултон Назарбоев ҳамчун вориси курсии президентӣ таъин шуда буд, дар қасри Истиқлоли шаҳри Нурсултон савганд ёд кард. این سیاستمداری 66 ساله بر پایه امور رسمی تخمیناً 71% آرا را کسب کرده است. نورسلطان نظربایف اولین رئیس خودکامه قزاقستان که 30 سال اخیر رهبری این کشور را بر عهده داشت، غیر منتظره در ماه مارس به استعفا رفت. ناظران در 27 سال اخیر یگان انتخابات قزاقستان صاحب استقلال را آزاد و عادلانه ارزیابی نکردند. майёбон зиёд вале аробача кам. Созмони милали муттаҳид дар як гузоришаш ба ин мушкилоти афроди дорои имконияташон маҳдуд дар Тоҷикистон таъкид карда гуфтааст, зарурати ҳал шудани ин масъала барои ҳамоиш ёфтани ин гурӯҳи сокинон бо ҷомеа ва дастёбӣ ба имкониятҳои таҳсилу кор хеле муҳим мебошад. Таври мусоҳибони радио Озодӣ гуфтанд, гирифтани аробачаи майёбӣ дар Тоҷикистон кори хеле сахту мушкил аст. Барои ин бояд шахс аввал санадҳои зарури омода карда, баъдан дар навбати сад навбате ки маълум нест кай ба поён мерасад. Аммо агар билохира аробача ба соҳибаш расид, имкони озодона ҳаракат кардани ин қишр дар роҳравҳои кишвар вуҷуд дорад ё не? Яке аз дигар мушкилотест ки доим аз забони маълуни тоҷик садо медиҳад. Барои шунидани дарди дили бархе аз онҳо баъди камтар аз 3 соат дигар ба пахши мустақими барномаи хабарӣ ҳамроҳ шавед. Сабаб дар шифобахшии об аст ё дар ихлос? Дар барномаи хабарӣ гузорише дорем дар бораи чоҳе ки барои гирифтани об аз он мардум ҳатто аз шаб навбат мепоянд. Ба бовари онҳо нӯшидани оби чоҳ ба бемориҳои мухталиф даво мебахшад. Иддаое ки вазорати тандурустӣ онро рад мекунад ва мегӯяд оби чоҳ барои хӯрдан нест. Аммо чаро сокинон ин ҳушдорро нодида мегиранд? Дар барнома бароятон хоҳем гуфт. Албатта чанд матлаби дигаре низ ҳаст ки соати 1 ба вақти Прага, соати 4 ба вақти Душанбе ва соати 2 ба вақти Москав дар ихтиёри шумо бинандагони азиз хоҳем гузошт. ва агар то он дам ҳар хабар ва назар ва ё видеое доред, лутфан ба мо бифиристед ва мо талош мекунем ин матолиби шуморо пайгирӣ кунем. То мулоқоти баъдӣ баъд аз камтар аз 3 соат дигар. худо нигаҳдор.